салом алейкум, канали Бобоҷон медиа. Ай ҳамаи шумо хоҳишмандам, акаҷону апаҷоно, ҳамаи видеои маро то охира гӯш кунед. имрӯз зурм омай акаҷону апаҷоно, ба шумо дарди дил мекунам. додари ма ҳами хонаву дари падарии мара фурӯхтай. имрӯз ма куҷо рафта чӣ кор кардан ма намедонам. илтимос ай барои худо мара кӯмакам кунед. ма куҷо рафта чӣ кор кардан ма намедонам. илтимос мекунам ҳар якоми шумо сархам мекунам, акаҷоно апаҷоно, ҳамчун хоҳари мусулмон ворӣ мара туғри бифаҳмед, мара прав фаҳмед. имрӯз мара зурм омай. мақсад мара дар комментария ҳақорат дашмон накунед, акаҷоно апаҷоно. мара имрӯз зурм омай. ма дар ҳар якоми шумо сархам мекунам. хай одамоиш ки ҳаст ки дастшон мераса, ай барои аллоҳ мара ёрдам кунанд. кадоме ки дастон намераса, акаҷоно апаҷоно, гапи қабе дар кор нест. ма якай Бобоҷон медиа хоҳиш кардам ки илтимос акаҷон ай барои аллоҳ ҳами видео мекунам, ҳами видеои мара бимон. имрӯз мара зурм омай. додарам хонав дари падарам мақсад фурӯхтестаям хел чикестай. ма куҷо рафта чӣ кор кардан ма намедонам. акаҷон илтимос ай барои аллоҳ Бобоҷон медиа ҳами видеои мара бимон. шояд ки ягон акаҷону бародарҷонои мара ёрдам кунанд, мара кӯмакам кунанд. ма хоҳиш кардам якай Бобоҷон ки ҳами видеои мара бимон, ҳами бародарҷоно бибинанд, мара ёрдам кунанд. ай барои аллоҳ ма куҷо рафта чӣ кор кардан ма намедонам, акаҷоно. вобше шароит надорам. дар хонаи падару модарам будам, фикр мекардам ки мақсад зиндагӣ мекунам амиҷа, то кор кардан ма, то фарзандам калон шидан ма. имрӯз додарам хеле кадай куҷо рафта чӣ кор кардан ма намедонам. куҷо бурам чӣ кор кунам, ҳеҷ дига барои ман маъне надорад. бовар мекунед, саргум задам. куҷо рафта чӣ кор кардан ма намедонам. ай сентябр оместай, 5 кӯдак дорам. фарзандон бояд мактаб рава, сеташ зурм намераса. вобше шароит надорам ки дар кӯдаком либос бихарам, кӯдакома дар мактаб монам. бародарҷоно, куҷо рафта чӣ кор кардан ма намедонам. додарам ҳам хел ҳамсоямо қарздорш кай, ҳама хел корои мақсад чиш кай, қарздорш кай. имрӯз шидай хонаву дармона фурӯхтай. ҳамун додарам қатъи ҳамун ҳамсоямон, ҳамаи кора ҳамун кадай. дар пишти хонамон номрои ҳамсоямон загия, хонаву дармона ҳамсоямон қатъи додарам фурӯхтай. и кора худаш тоқа када наметавонад. ҳамаи сабабгори мақсад чи ҳами ҳамсоямона. ма гуфтам ҳамсоямона, гуфтам ма дар нами хона гуфтам ҷои мерафтагӣ наёвам. гуфтам мара агар ҷо накунен, гуфтам мара чӣ накунен, гуфтам ма дар намиҷа гуфтам хидма гуфтам қатъи нами 5 фарзандам гуфтам алов сар метам. гуфтам пешаки гуфтам видео мекунам ки пага мара як чишид. валлои биллои ҳамаи сабабгори худкушии ма дигар рай мерафтагӣ надорам. ба 5 кӯдак ма наметавонам ки дар кӯча зиндагӣ кунам. гуфтам ҳамаи сабабгори худкушии ма мақсад чии ма аввало ҳами ҳамсоямонай, баъд додари ма ки мия мара дар соати 2 шавай мара пеша мекуна. бихе бира мега ба хубиву бариҷдӣ мега ма хонаву дара фурӯхтам мега. ту бихе бира у марда гуфтай сини додарам ки пешаки гуфтай апата ай хона биброр бира ки хича ягон кор накуна. гуфтай мақсад и додарам мия соат 2 шавай 3 шавай валлои биллои мара ай хона сир мекуна. ма куҷо рафта чӣ кор кардан ма намедонам. илтимос ай барои аллоҳ мара кӯмакам кунед. хонаам мисол гап кӯмакам карда натонед. кӯмакам кунед қатъи аби якта квартира бигирам, кӯдакома бигирам, барам. куҷо рафта чӣ кор кардан ма намедонам. илтимос ай барои аллоҳ мара кӯмакам кунед. кадоме ки наметонен, худованд нигаҳбонтон боша. ай барои аллоҳ
ҳақорат накунед. ҳамамон падару модар дорем, апа ва хоҳар дорем. мақсад дар кор нест ҳамин гапҳои қабеҳ дар комментария маро ҳақорат мекунед, гапҳои қабеҳ мегӯед. оли зӯртон наёмадай баъзета. акаҷоно апаҷоно илтимос ай барои аллоҳ мара кӯмакам кунед. ман куҷо рафта чӣ кор кардан ман намедонам. ҷойи зист надорам, ҷойи мерафтагӣ надорам. кӯдаком айса бемактаб мондестай. куҷо барам чӣ кор кунам намедонам. ман 5 та фарзанд дорам. 3 таш мактабхонай, 1 та 2 сола, 1 та 7 моҳа дорам. зӯрам намераса ки мактаб дамонам кӯдакома сар форма кунам. ина сентябр омадестай. 10 солаи кӯдаком аз сабаб ки надорам шароит кӯдаком мактаб намераванд. як маълима ё ки як маълим як бор директораи хонаи мо намеояд, як бор намегӯяд ки мақсад ҳамин фарзандои ту апаи хоҳари чӣ ба мактаб намеояд. вообще шароити надорам фарзандома мактаб бимонам. айса қарздорам, ай аптек, ай ҳамаи ҷо. куҷо рафта чӣ кор кардан ман намедонам. акаҷоно апаҷоно, ман як бор видео кардагӣ будам, дар ёдтон боша ман як бор дар канали бобоҷон медия ман видео кардагӣ будам. аз сабабе ки картам ба паспорти худам набуд, ба номи насаби худам набуд, картаи душанбе сити ба номи ҳамсоямон буд. картара маҳкам кардан. мақсад шумо мара кӯмакен. ҳазор раҳмат ба ҳамаи шумо бародарҷоно, апаҷоно, хоҳарҷоно. неки нашид картара маҳкам кардан, картара дига нашид мақсад вуиш кардан. ягон чи мақсад гирифта нашид. гуфтанд ки мобайни як мудда вуиш кан, аз сабаби ки ба номи насаби худам набуд. гуфт кадом одами мақсад кӯмак кардӣ будай, чени як мудда гаштай рафтай кӯмакҳои кардагишон. мақсад абрад набо дар картаи хичон мерафтай. ман хел чизора хай ман намефаҳмам. акаҷоно апаҷоно, илтимос ай барои аллоҳ ёрдамам кунед. акаҷоно куҷо рафта чӣ кор кардан ман намедонам. ёрдамам накунед ай барои аллоҳ. як раҳишонам битен. мисоли гап ман фикр мекунам бародарҷоно ки ман падару модарам мақсад умри дароз мебинам, ман ёра личени кунам, ман мисоли гап фарзандои мара нигаҳ кунам падару модарам, ман кор кунам, хонаву дар кунам. лекин мутаассифона имрӯз падару модари ман аз дунё гузашт. ман дар Москва будам, на мурдаи падара дидам, на модара дидам. хай дар насиби тақдирам будай ки дидори рӯи падару модар ман надидам. ҳар кас дарди дили худаш медонад. апаҷоно акаҷоно, як кас фаҳмида нодониста нофаҳмида мисол гапҳои қабеҳ фикр мекунам ки дар кор нест. барое ки ами дунё уқа дунёям нест, уқа умрам намебинем. фикр мекунам ки айнекӣ монда бадимон зиёдай баъзиямона. кӯмакам карда натонен ай барои аллоҳ дар ҳаққам дуо кунен ки худованд ризқ рӯзии мара через ягон инсон бирасона. ҳама дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошен. худованд ҳаматан нигаҳбон боша. марам бифаҳмед, марам имрӯз зӯрум омояд. апаҷоно акаҷоно, ай ҳамаи шумо хоҳиш кардам, кӯмакам накунед. илтимос ай барои аллоҳ гапи қабеҳ нагӯед. ай ҳамаи шумо розиям. ҳазор раҳмат ба ҳамат. апаҷоно акаҷоно, акаҷоно апаҷоно, мақсад шумо ҳаматон мара савол дода буден дар видеои якумам ки мақсад чӣ ба шумо ай шавҳари дуюмтон ҷидо шиден. ман зиндагии хеле хуби ором доштам. акаҷоно апаҷоно, вақте ки ман ҳомиладор мешавам мара шавҳарам тоҷикистон роӣ мекуна. очаи бохчонам дар мо Москвай бешавҳарай беҷои хоб беҷои зист мемона. баъдам квартире ки ман зиндагӣ кардам ҳамуҷа мебара. очаи бохчон ма во дарак надоштанд ки мақсад и зани якум дорам. ман зани якуми одам будам. 2 кӯдак дорам. мара 8 сол шид, духтари ура 2 сол шид. мақсад баъдам квартире ки ман зиндагӣ мекунам ҳамуҷа мебаранд. ҳамуҷа шумо ҳамуҷа мегира, очаи бохчон ма мебарад ҳамуҷа беҷои хоб. мақсад бечи мемонад, телефон мекунад ки биё мара бигибра, ман ҷои хобу ҷои зист надорам дар Москва.
ин мегира мара 2 рӯз шида омадан ин мегира очаи боғчон ма мегира ҳамо хонаи ҷои зисти ма меёра мақсад миёра баъд ҳамсоё меганаш ки мақсад апаи хоҳари шумо киен да иҷа чиен мақсад иҷа як хоҳарак буд мақсад ҳомиладор буд як духтарак буд мақсад дар дасташ баъди мега ки ма ҳами хиштомани ҳами шарифам мега баъд мега ки охи хай наёмади духтарта мақсад бибинӣ духтарат рафт ина 2 рӯз шид рафтанша баъди занак мега чихе духтари ман мега дар хонаи хиср хиштоманшай мега мақсад баъд ӯ занак номрора мегира мада телефон мекуна мада ҳақорат мекуна ҳами очаи боғчоном қати ма ҷангое мекуна гапҳое мега ҳам шума гирифтан қати духтараш ҳам зиндагӣ ма вайрон кадан ҳам қатим ҷанг кад чӣ кад номрои мара тағоёша додан мара угрожатам кадан ҳамаи корора дар ҳаққи ма кадам ба ҷои шӯи ма тарафи мара бигира ма прав будам ки мисола ма ягон гуноҳ надоштам ма дар хона шиштагӣ будам мақсад иҷа айбдор ма ягон айбдор набудам барое ки ма дар хонаи падару модарам будам ин инсон мара занг зада мизанак просто аввал пурсид ки мақсад зани ҳамун шарифӣ гуфтам ҳо зани ҳами шарифам баъд гашт гуфт ки мақсад ту дарак дорӣ ки ӯ зан дора ма гуфтам ма ҳамаша дарак дорам гуфтам ма зани якми ҳамун инсонам гуфтам дарак дорам падару модараш боз занаш додан ӯ як гудак дора ма 2 гудак дорам ма ай ҳамаи чизаш ба даракам гуфтам ма дар зиндагӣ одам кордор нестам баъд и очаи и ами боғчонам гапҳои қабеҳ гуфт ҳақоратҳои безеб кард гапи дар дунё намонд мара бига и гурӯҳ пакад болои ҳамаи ами акав додарош мара угрожатам канд ма дар қазоқистон будам аиҷа бо қазоқистон рафтам мара мақсад угрожатам канд то қазоқистона омадан зиндагӣ ма вайрон кадан шавҳарам бе ҳичи мақсад ҳами мора партофт сабабаш ҳичие ки сабабаш ҳамаи сабабе ки мақсад ҷидо шидани мо тағои ами духтае ки шавҳари мара мақсад угрожат кард бегуноҳ мақсад мора ҷидо канд ма мақсад ягон гуноҳ надорам оли шумо дар комментария мара гапҳои қабеҳ нависдем мисол гап ҳақорат кардем акаҷоно апаҷоно модарҷоно шумо як чиза намедонед ай барои аллоҳ шумо аввал телефон кунед занг бизанед як чиза аниқ кунед муайян кунед оё ами ростае оё хатоае мисоли гап дар кор нест ма ҳам як хоҳари мусулмони шумоям ма на падар дорам на модар дорам ғайраи худово баъд шумо фикр мекунам ҳеҷ кас надорам апаҷоно акаҷоно барои ма фарқ надора ки шумо идо дар комментария мара ҳақорат мекунед ё душмон мекунед ма уже айҷонам сер кардагиам ман додармам ҳам хонафурӯшам гуфтам мара агар ҷон накунен гуфтам баъд мара группавоӣ кадан телефон кадан мара акою тағоёи ӯ ҳамаи чизи ӯ мара угрожатам кадан мақсад зиндагии мара бе ҳичи хуршед тағояму хуршед гуфтани одамай мара угрожатам канд дар қазоқистонам и гапи мисоли гап телефонӣ нест бародарҷоно ма шуморо бахшиш фаҳмонда наметавонам мақсад телефоном кунен ҳар якоми шумора ма конкретни мисол гап мефаҳмонам ки ҳамаи сабабгори ҷидо шидани ма чиай тағои аму духтарай мақсад ма ҳамаша дари телефон наметавонам бахшиш ки бугум телефонда гапи телефонӣ нест бародарҷоно акаҷоно ма ҳамаи шуморо мисоли гап мефаҳмонам илтимос ай барои аллоҳ чизеро ки намедонен акаҷоно апаҷоно гапи қабеҳ нагем ма ҳам ранги шумо вори инсонам дар кор нест ами гапҳое ки қабеҳ ёрдамам намекунен ёрдамам накунен ма шумо розим апаҷоно акаҷоно дар кор нест ҳами гапҳои гандаву чӣ дар ми дунёи дурӯзае ки уқа умрам намебинем ай сари ҳама мемонад ҳами гуфтаям гапҳо 1 метр кафан оё насибмон мекуна оё не ма ҳамаи рӯза дидам ма 8 сол дар Москва тай пои урусора тоза када ҳамаи азоба ҳамаи рӯза дидам ма азоб кашидагиям ки иштоби падару модарма нигаҳу бин кунам падару модари ма ягон чӣ нашава кӯдакҳои мара нигаҳу бин куна хай афсӯс ки дами марга ҳичи бародарҷоно гирифта наметониста будай имрӯз падару модари ма рафт ма бесоҳиб мондам ма дар кӯча мондам бародарҷоно ма фикр намекардам ки ма иқа сол кор мекардам мисоли гап
هیچ نمیگفتم که پدر مادری من یک روز نه یک روز میره. پاکدی مریم جون. Tak خواه